давлати калонтарин чӣ будааст? Шанси бақувваттарин чӣ будааст? Ҳаёт ба нигоҳ кунед. Вақте ки ҳамин обу хок якҷоя мешавад, дарахт месабзад, алаф месабзад, гул месабзад. Агар ки худ хоки тоқа бошад, ҳичи намешавад, биёбон шуда мебаравад, сабзазор нест. Дуруст? Ана агар ки ё ки оби софа бошад, уқёнус баре мешавад, ҳичи намешавад. Диққат кунед. Ҳамин вақте ки якҷоя шуд, именно ҳамин якҷояшавии обу хок ба ҳаёти нав пайдо мешавад. Ана ҳамин ҷои якҷояшавии обу хок ба ҳаёти нав. нигоҳ кунед, зану мард якҷоя мешавад, фарзанд. Медонед личности бақувват куҷоба будааст? Вақте ки шумо анамин меёбед ягон одаме ки аз шумо донотар аст, ё ки тавонотар аст, ё ки дурбин аст, вая устоз мекунед. ана ҳамун байни вохӯрии мисол ақли шумо ё ақли одаме аз шумо мисол бисёртар дидагӣ, ҳамун муддат ба шумо силни личност мешавед, одами нав пайдо мешавад. Вы будете родиться заново. Способностҳои шумо дига мешавад, тавоноитон дига мешавад, нуқтаи нигоҳатон дига мешавад, фикронатон дига мешавад, нақшаатон дига мешавад, планатон дига, стратегиятон дига мешавад. Саратон ба пештатар агар идея меомад ки $2000, $3000, саратон ба идея мебиёд $100,000. Ки фаҳмидагон?